корхонаи воҳиди давлатии аэрогеодезии Душанбе ки зертобаи Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, корҳои топографӣ, геодезӣ, харитасозӣ ва делимитатсиониро дар иншоотҳои фармоиши давлатӣ пеш мебарад. як самти кори мо омода намудани харитаҳои топографӣ барои нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо мебошад, чунки ҳоло дар маҳал сохтмонҳо зиёд шуда истоданд, нақшаҳои кул тағйирот ворид карда шуда истодааст ва барои мавод тайёр кардан барои ҳамин нақшаҳои кул мутахассисони мо низ дар ҷараёни кор ҳастанд. самти фаъолияти корхонаи мазкур асосан ба қонеъ гардонидани талаботи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти роҳбарикунандаи маҳаллӣ ва дигар шахсони ҳуқуқӣ бо маҳсулоти топографӣ, геодезӣ ва кадастрӣ дар шакли ҳамоҳангсозиҳо ва иншоотҳои баландиҳои нуқтаҳои геодезӣ, маълумотҳои гравиметрӣ, топографӣ, экологӣ, кадастрӣ ва дигар намудҳои харитаҳо, аз ҷумла харитаҳои электронӣ, луғатҳо, харитаҳои релефӣ, номҳои ҷуғрофӣ, ахбороти кадастрӣ, маводҳои аэрокайҳонӣ ва дигар корҳо мебошад. Инчунин корхона иқтисодиёти миллӣ, илм, мудофиа ва аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо маълумотҳои геодезӣ ва маводҳои харитасозӣ дар системаи ягонаи давлатӣ, инчунин дигар системаи ҳамоҳангсозии баландиҳо ва аломатҳои шартии ягона таъмин менамояд. барои он корхонаҳое ки аз технологияҳои нави GPS истифода мебаранд, барои сохтмонҳо ҳамин стансияҳои доимоамалкунанда кори фаъолияти онҳоро якчанд маротиба ҳам сабук мекунад, ҳам арзон мекунад. бинобар ин мо тасмим гирифтаем ки то нимсолаи аввали соли 2022 ҳамин стансияҳои доимоамалкунанда бо дастгирии шарикони рушд ба истифода дода шавад. бо мақсади татбиқи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе барои давраи то соли 2025 кормандони корхонаи мазкур оиди тайёр намудани харитаҳои топографии рақамӣ барои шаҳри Душанбе тибқи нақшаи корӣ марҳила ба марҳила харитаҳои топографии рақамиро тайёр намуда истодаанд. дар давоми соли 2021 дар ҳудуди пойтахт аксбардории горизонталӣ дар ҳаҷми зиёда аз 7 километри квадратӣ, таҷдиди харитаҳои топографӣ дар ҳаҷми 47 километри квадратӣ, кашидани нақшаҳои топографӣ дар ҳаҷми 55 варақ ва омода намудани харитаҳои топографӣ барои нашр дар ҳаҷми 30 варақ иҷро карда шудааст. инчунин бо мақсади таҷдиди роҳи автомобилгард ва барои сохтмони майдони партовҳои маишӣ дар минтақа аз тарафи мутахассисони гурӯҳҳои саҳроии корхона бо асбобҳои геодезӣ барои лоиҳабандӣ иҷро гардида дар рушду ободонии кишвари азизамон саҳми назаррас гузоштаанд.